ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумунаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аст бадро Mercedes-Benz S600 аст ки соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 2.8 литр, коробкаш автомат аст, сайстани мошин мегӯяд нахаду 100%. 4 электропакет, кожаный салон, кондиционер, 4 диска, родной краска золотистый, мошин мегӯяд нахада, камтар меличофа корш амина ки коробкаш мегӯяд камтар кор дора мегӯяд ҳамина сус кадан кора, яъне ки коробкаша ҳами расходша минус када метиян. ҳама ҷои мошин мегӯяд 100%. мошин хелае ки дасти як одам нагаштагия. нархи мошин мегӯяд 35000 сомонӣ аст бардор, бо арзонтар мешавад ё ки ба ягон мошинои Opel кати алишам мекунем. мошин нахадона, фақат ҳами коробкаш камтар кор дора, ҳамора минус када метия худон соз мекунем. хоб рақамҳои мегафони Тоҷикистон аст ва рақамҳои Россия аст. дар рақамҳошонам WhatsApp пайваст доранд, кадомитон мехарем муомила арзон мешавад ва вариантҳои алиши ягон версияи фақат Opel кати. дигар маълумоти пураша аз ҳамин рақамҳо ҳардушон гирен. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, техника, ягон гов, чизе ки барои фурӯхтан боша бародарон, ин намехоҳед сурат маълумот адресша рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама фурӯшда мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро Mercedes-Benz C-класс C-чка объемни классик соли барои шуш 1998 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш механика, сайстани мошин мегӯяд нахаду. 4 дискаҳои рамашка, 2 электропакет, кондиционер, родной краска сафед, мошин мегӯяд нахаду, объемни классика. инам хе родной краска сафеда, мошин нахаду, хай моика накада сурат гирифтиян. мошина мегирӣ фақат ҳай мекунем. нархи мошин мегӯяд 52000 сомонӣ аст. бо муомилаам дора дар назди капоти мошин омада аз пеш бинем, маъқултон шуд, мегӯяд савдо мекунем. 52000 сомонӣ, 98 сол, мошин дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. кадоми шумо мехоҳед агу вариант дорад, номери TCL-шон, яъне ки Индиго нависага, дигар маълумотро аз ҳамин рақамҳо метавонед гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро Opel Vectra A аст ки светои сафед соли барои шуш 1995 солае ки сузи фурӯш мегӯяд бензини холия газ надорад. объем мотораш простой 1.6 литр, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 диска, 4 балонаи 50-60%, люкам дорад, кор мекунад, ҳуй мешавад ва магнитофонамаш 100%. мошин мегӯяд нахадо аст, яъне ки нашод хадавой, нашод ҳуҷҷат, ин чизҳо ягон маълумото нест, барои ҳамин аз худашон гирифта, яъне пурсида мегирен. нархи мошина мегӯяд 19000 сомонӣ гуфтаесем, бо арзонтар када метия, мегӯяд аз пеш омада бинед, ба телефон савдо накунед. агар ки аз пеш омада маъқултон шид, арзон када муомила када метием. ин мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад. номерошон мегафон. кадоми шумо харидор ҳастед, маромад тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро Daewoo Lacetti аст ки соли барои шуш 2007 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 1.8 литр, коробкаш автомат, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бадро ҳама ҷош 100% мегӯяд, кроми як ҷош камбудия мегӯяд, ҳамин коробкаш мегӯяд кор дора, инашам коробкашам мегӯяд соз кадан накора. коробкаш мегӯям хи вайроша, дигам хи мегӯяд мо соз накардем, дига ҳай накардем, яъне ки дига мошин гирифта, чизе гирифта, мошин мегӯяд дар хона аст. ҳама ҷош 100% мегӯяд, электропакет, кондиционер, ҳамин коробкаш кор дора, коробкаша айсар, яъне ки нав мез, яъне ки соз мекунед, инаша ани хадам мекунед, яъне ки ҳамун пули расходоша минус мекунанд бардон. нархи мошин 27000 сомонӣ аст ки бо савдо мекунем, мегӯяд ҳамун коробкаша кор дора, ҳамуша хитон мекунем. 2007 сола бензин газ, ҳамаш кагнада. ин мошин дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. 100% мегӯяд, ҳамаш ҳуҷҷат аст, рақамошон мегафон аст. аз ҳамин рақамҳо бо як бор дигар маълумотҳои пурраша конкретна метавонед фаҳмида гиред.
мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Daewoo Nexia аст ки германский соли барои шуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиём мотораш прастҳои 6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Балонош соза дар ҳолати кори аст, 4 калпак, салоншам тоза германская мошин мега нахаду. Рости ка маълумотош камай не ки мошина мега нахаду срочно мега сум дар кора. мошин дастӣ шуда неки фурӯхтасиам пул дар кора мегад соҳибаш. Нархи мошин 13000 сомона мега неки нашуд арзон кадан ягон чи гуфтагӣ нест. Мумкин арзонам кунанд, кам арзон барои ки германская мошин нахаду хабиен чи хеле тозак ва краскашам навай. Мумкин ягон сум муомила меган агар ки мошина успед каден рафта мехариша. Нархи мошин 13000 сомонӣ дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. номерошон мегафон аст. Кадоми шумо конкретна харидор бошед марҳамат тамос гирем то қаъдамони харидор. аз шумо хоҳиш меонам ки лайкотона гузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе ки дорен поделиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Toyota Corolla аст ки соли барои 2006 соле ки сӯзи фурӯш бензини холия умуман газ задагӣ нест, тоқа бензини холикати гаштагӣ. Абиём мотораш 6 литри простой, коробкаш механикаи мошин мега нахаду аст, сайсаниш беҳтарин. ягон ҷош мега ягон расход надорад. агар ягонаш расход дошта боша пули расходша ҳамаша метия мега ягон камбудӣ надора мега 100%. 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, 4 диска, 4 та балонаи пачка, ҳамаш 100% дуронош ҳама чиз кор мекунад. мошин мега нахаду омада бинед мега мошин тоза. нархи мошин бадон 66000 сомонӣ аст ки бо ягон чи муомила мега алиш намешад тоқа суми холӣ. мошин хари кан карда боша мега аз пеш омада бин ягон сум муомила мекунем ки илтимос мега беҳуда занг назанед. одами коргарай, фақат одамони харидор. ин мошин дар душанбе пойтахт қарор дорад. нархаш 66000 номерошон мегафонад. кадоми шумо мехаред марҳамат тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузови караван хеле асфал несвед. соли барои 1995 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авиа мотораш простой 6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мега нав мотор кадем 1 сола ҳуҷҷат дорад. хадавоишам нав кадагӣ, аккумулятори пачка, 4 та балон мегад навай. мошин мегад бе расхода мегад ҳамаш нав кадагӣ аст. газшам мегад нав зада мегад ки мошина меқавар бе газ гаштагиай. ҳуҷҷат, мотор, хадавой, аккумулятор ҳамаш нав. нархи мошин 23000 сомонӣ гуфтазай дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. 23000 сомонӣ бо камтар муомила мекунем мега бисёри бад не. мошин нахада мега срочно сум дар кор ба хотир мефурӯшанд. 95 сол дар шаҳри Кӯлоб 23000 сомонӣ. кадоми шумо агар харидор ки бошед марҳамат тамос гирем. шумо дам агарам хали мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, ягон гомол, техника, телефон чизе ки барои фурӯхтан бошад, инам хел сурат маълумот чоро кунем мо фурӯшта мегузорем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Hyundai Starex ки мошинои мусофиркаш соли барои 2000 солае ки сӯзи фурӯш дизелае. абиём мотораш мега 8 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегад нахаду мегад ҳуҷҷат дорам мега неки нагуфтиянд чанқа. мошин арзона неки баъдро камтар кор дорад. расходи мошин мегад як краскаш мекунӣ, як фараш мега ғалтидагӣ аст, як фаро ва ҷои ланҷерош ҷойша камтар карҷалай чия мега амра рост мекунӣ. ҳамин хел камбудӣ дорад, камтар кор дорад. нархи мошин 12500 сомонӣ баъдро ҳамин хел расходоша минус мекунад, яъне ки мошин бениҳоят арзон 2000 сол 12500 сомонӣ. мошин хай кор дорад, бо савдо мекунем мега краска праска хеле кор доштае. дигар маълумоти пураша бо як бор дигар агар харидор бошед аз соҳибшон аниқ қада мегирен. номерошон тисела кор мекунад, 4 диска, 4 балонаи 50-60% дорад. ин мошин дар территорияи душанбе қарор дорад. лайкои бепулак гузорем дар як надорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон поделиса кунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро бояд айга аст ки Opel Astra F аст ки дар кузови караван соли барои 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. инам хел савзи светае. абиём мотораш простой 6 литра, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. сайстари мошин мега нахаду 4 балонаи 70%, 4 калпак,
салон тоза, магнитофонамаш кор мекунад. нархи мошин мега 22000 сомонӣ аст. нархи ахирон шуд дигар ягом сомон арзон намешавад. нархи мошин 22000 сомонӣ, нархи ахирон шуд, беҳуда мегӯяд занг назанен, яъне ки дигар арзон мошин нахадвай. ин мошин дар шаҳри бохтари Қурғонтепа қарор дорад. бардор аз шумо хоҳам беҳуда занг назан, одамони харидори конкрет нархи ахирш омада аз пеш бинӣ мегӯяд, яъне ки ҳамин нархш мешавад. ин мошин бохтар номерошон мегафон марама тамос гиред. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон дайво Nexia аст ки навхали светои вишнови сурхи олучагӣ соли барои 6 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. абби мотораш 1.6 литри пурастой, коробкаш механикай, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд нахадо мегӯяд ҳар рӯз ма кор мерам миём мегӯяд, яъне ки барои корравӣ мегӯяд 100% мегӯяд кор рафта омада мегирам, мегӯяд мошин нахадо. хай балонош простой аст, яъне ки средняя 4 диска электропакет мошин нахаду, як дона сурат дошта, ами сурата пешкаш карданд. кадоми конкретна харидора мегӯяд нархи мошин мегӯяд арзони 7700 сомонӣ аст, бо ягон сум арзона мекунанд. 7700 сомонӣ нахаду мегӯяд кор мерам миём. ин мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. номерошон номери омобайлай, номери телефоншон, кадоми шумо мехаред бо ягон сум муомила мекунанд. одамони харидор, кадоме ки намехарад беҳуда мегӯяд занг назанад. мошини фурӯшии навбатӣ аст бардорон бо ҳастай ВАЗ 21012 ҳастай ки соли барои 6 2003 солае ки 34 бензини холияй. абби мотораш 1.6 литра, коробкаш механикай, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин радной краскам хесини 4 диска 4 балонаи 60-70%, мошин мегӯяд 100%, яъне ки камтар меличовка мегӯяд кор дорад, яъне ки меличовка мегӯяд ҳамурам даже расходча минус мекунанд. нархи мошин 12500 сомонӣ бардорон бо ягончи муомила мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад. ягон вариантҳои алиши дошта боша метавонед пешниҳод кунед. ВАЗ 21012. ин мошин дар пойтахт шаҳри Душанбе қарор дорад. кадоми шумо харидор ки бошед метавонед ки аз худашон аз рақамҳои телефоншон бо маълумотҳои пурраша гирифта гиред, яъне ки занг зада гиред. мегафона номерошо 12500 дар Душанбе марама занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон Toyota Corolla аст ки дигар соли барои 6 2001 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. авио мотораш простой 1.5 литри простой мегӯяд, экономия, коробкаш автоматай, мошин мегӯяд нахаду. сайстани мошин мегӯяд 100% мегӯяд 2001 мошин мегӯяд, яъне ки нахаду. ҳама ҷош мегӯяд қали пулт катия мегӯяд, багаж ҳамаш центра замок, кондитсионер ҳамаш кор мекунад. 4 дискай калпакаи хали, як дона сурат доштай. нархи мошин 45000 сомонӣ гуфтесиям, бо арзонтар кадам метия мегӯяд мошин нахадуай, ами як дона сурат доштай. омада аз пеш бинед мегӯяд муомила када метием. ин мошин дар шаҳри Душанбе 45000 сомонӣ, номерои вавилоншон кор мекунад 918. аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотошон метавонед гиред. шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, техника, телефон, гомол, чизе ки барои фурӯхтан бошад, ин намехоҳед сурат маълумот ҷорӣ кунед, рекламада мегузорем. ин буд 12 мошини фурӯшӣ. то видеои оянда.